бинен ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалом чӣ мега? Мега вақте ки банда мега гуноҳ мекуна, Аллоҳ субҳанаҳу таоло дар дили ӯ ба манзалаи як нӯки сӯзан мега як нуқтае мемона мега. Мега агар банда тавба кард мега гуноҳ накард дига, Аллоҳ мега нуқтаро мегирад дилаш. Нек агар мега нотарсона мега гуноҳ кард бо даши давум додан ки гирифт, ҳамин нуқта мега оста мега сиёҳ меша ва дили одам сиёҳ меша, аз раҳмати Аллоҳ дур меша вақте ки одам дилаш сиёҳ шид. Гуфт медони Усома гуфт аз барои чӣ гуфт одам мисол гуноҳ мекунад? Пайғамбар мупурсид ҳазрати Усомара. Гуфт на я Расулуллоҳ. Гуфт банда гуфт мақсад ана марга гуфт фаромӯш мекуна. Марга гуфт фаромӯш ки мекуна гуфт гуноҳа зиёд мекуна гуфт. Агар гуфт марга ки мисол ёд биёра мақсад ба ёд ки овар мақсад гуноҳ намекуна одам. Вақте ки дар фикри маргат бошӣ, действительно ҳамин хеле бародари азиз ки мо гуноҳ намекунем. Вақте ки марга ки фаромӯш ки кардем, бинен Пайғамбар Усома чӣ гуфт? Марга ки гуфт фаромӯш кардӣ, гуноҳа бисёр мекунӣ гуфт. Барои ҳамин бародари азиз, ҳар рӯз дар фикри мардтон бошен ва ҳар рӯз намозакотонро бихонен, дар ҳаққи мо ҳам дубора фаромӯш накунен. Аллоҳ ҳифзтон кунад бародари азиз. Салому алайкум.